регистратсияшон дар база дани Россия ҳаст ё ин ки не, айни ҳол видварения аз байн бурда шид. Дар инҷа маблағи ҷаримаш таъин шидагӣ нестае ки чӣ қадар маблаға дар бар мегира. Дар ҳолате ки як семестр мехонӣ мера ягон ҷои дигар аллакайтра хориҷ мекунанд. Ва мо дина финали конкурса гузарондем. Видеош дар канал сахранид ҳастай, метонед омада тамошо кунед. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонам. Тамошобинони азизу гироми қадр, ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. Агар нафарҳое ки бихоҳен фаҳмидан ки шумо аз кадом шаҳри Россия запрет доред, ё агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан ки регистратсияшон дар база дани Россия ҳаст ё ин ки не, шумо метонед дар рақамҳои рӯи экран дар ватсапаш бинависонед, проверкаи аниқ мекуна. Регистратсия ва запрета ҷавоби аниқша ба шумо мега. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзара баҳри шумо пешниҳод мекунем. Оиди як қонуни нав дар Федератсияи Русия, як беҳбудӣ барои шаҳрвандони хориҷие ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунанд. Бародарони азизу гироми қадр, чӣ хеле ки худтон медонед, пештар агар дар Федератсияи Русия барои ягон ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ шаҳрвандони хориҷиро дастгир мекардан, дар ҳол видваренияшон мекардан ё ки запретшон мемонданд. Айни ҳол видварения аз байн бурда шид. Яъне ки ҳукумати Федератсияи Русия як қонуни нава ба имзо расонид ки аз ба ҷои видварения кардани шаҳрвандони хориҷӣ хостанд ки аз ҳамин ҳисоб ҷаримашон таъин кунанд. Яъне гуфтанд ки депортатсия ва видварения камтар карда шавад, аз ба ҷои ана ҳамин корҳо ҷарима таъин кунанд нисбати шаҳрвандони хориҷӣ. Бародарони азизу гироми қадр, дар инҷа як савол ба миён меояд ки агар шаҳрванди хориҷӣ чӣ нарушение куна, видварения неву ҷаримаш мекунанд ё ин ки не? Хоб, ишам мефаҳмонем. яъне ки дар инҷа ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ хурда дар назар доранд. ҳар касе ки мисол мегирем, агар барои дар метроҳо карта назадан ё дар автобусҳо карта назадан ё барои регистратсияшон ба анҷом расидан ё ки барои сроки патентшон бучидан, барои ана ҳамин кирдорҳо гуфтанд ки дигар видварения карда нашаванд, ҷарима таъин карда шавад. Дар инҷа маблағи ҷаримаш таъин шидагӣ нестае ки чӣ қадар маблаға дар бар мегира, лекин гуфта шидагӣ ҳастае ки видварения шурӯъ карда аз моҳи январи соли 2024 аз байн мерава. Вале боз ҳастае дар инҷа баъзан аз нарушенияҳое ки дар уҷа ҷарима таъин намекунанд, ба мисли пештара видваренӣ мекунанд ё ки запрет мемонанд. Хоб, тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Агар нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор дорен, агар бихоҳем ки ба границаи Қазоқистон сафар кунен, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен, дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, шуморо барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳои худтон бо нархи арзон ба границаи Қазоқистон мебара. Ба хости Худо соқи саломат меёра. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, агар ҳамин як семестр дар донишгоҳ бихонӣ, донишгоҳ академӣ нокарда ҳичӣ ногуфта мешава хориҷа бирам, баъд 1 ё 2 сол пас айдиюм семестр вастанавид кунам? Не, мутаассифона намешава. Дар ҳолате ки шумо тарки донишгоҳ карданӣ мешавед, мисоли 1 сола отпуск гирифтанӣ мешавед, ҳатмӣ ҳастае ки шумо бирен ба қайд бигирен, яъне ки муроҷиат кунен барои академический отпуск гирифтан. Дар ҳолате ки 1 семестр мехонӣ мера ягон ҷои дигар, аллакайтра хориҷ мекунанд. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки ту огоҳ нокарда мерай айдиюм семестр аллакай бо дарсо сар мешаванд, дар уҷа зачоти экзамен ҳастае. Ты ёра ки намеспорӣ ва тра хориҷ мекунанд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум Сорумон Сафаров, ман 2 фарзанд дорам, метавонам военный билет гирифта аз Тоҷикистон ё ин ки не? Пешакӣ раҳмат. Нафарҳое ки 2 фарзанд доранд ба хизмат даъват намешаванд ва як ҳуҷҷатешон метиҳанд ки барои аз даъват ба хизмат озод карда шаванд. Муҳиб нависонда: ассалому алайкум ака, финали конкурс гузашт ё ин ки не? Призора айҷо тамошо кунем тақсимкуниша. Приз тақсимкунира мо аллакай аз ҳамирӯз дар телеграм канал видеоша партофтесем. Бародарои азиз, аз хотире ки худтон медонен, ютуб баъзе аз правилаҳое дорад ки мумкин нестае баъзе чизо, ба ҳамин хотир тамоми одамо худтон медонен ки дар телеграм мепартоян ҳамин чизора. Ва мо дина финали конкурса гузарондем. Видеош дар канал сахранид ҳастае, метонед омада тамошо кунед. Як каси дигар нависонда: чӣ ба растамошка мекунӣ? Растамошка кардани телефонҳо плюсҳои худша дорад.
чандин роҳҳо барои аз роҳи дуздӣ мақсад озод кардани телефонҳо. Як мисол меорам ба шумо. Вақте ки шумо телефонтона гум мекунед, шумо имейтона регистратсия кардагин дар қайд мондагӣ ҳастед. бо тариқи ана ҳамун имей метавонанд ки телефона хомӯш кунанд ва агар телефони шуморо касе ки дуздидагӣ бошад, телефон аз кор мемонад ва бо тариқи ҳамун регистратсия кардан шумо метавонед ки телефонтона дарёфт кунед. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, сози хубӣ, саломатиё хубай? Акаҷон, дар бораи ҳамин рассамошкаи телефон камтар маълумот диҳед. ҳар моҳ рассамошка мекунӣ ё ин ки ҳар як бори ба Тоҷикистон сафар кардан телефон рассамошка мекунӣ ё ин ки не? Не, ҳар ҳафта ё ҳар моҳ ё ки ҳар бори омадан рассамошка намекунӣ. Танҳо нафарое ки телефони нав харидорӣ мекунанд, як бор дар ҳолати ба Тоҷикистон даромадан телефона ба қайд мемонанд, тамом. Ба ҳамин дигар рассамошка карда намешавад. Як каси дигар нависондае ки ассалому алайкум додар. Соли навда амнистия мешавад? барои вездора маҳкам илтимос ҷавобша интизор. Не бародари азиз, ин чиз аниқ нест ва тасдиқ шудагиам нест. Як каси дигар нависондае ки Nokia Beeline чанд сумаи рассамошкаш? Бародарҷон, Nokia Beeline харидам нав. Рости гап, Nokia Beeline намедонам чанд сумаи рассамошкаш. Як каси дигар нависондае ки ассалому алайкум ака. Мара акам хизмат рафтагие. Мара аблава меқапан ё ин ки не? айни ҳол даъват кунӣ ба хизмати ҳарбӣ буд шидагиай ва дар ҳолате ки дар оила зиёда аз 2 писар бошен, якбора метавонанд ки 2 каса даъват кунанд бародар. Як каси дигар нависондаи Радной гуфти зур. Не ки як чиша фаҳмотар нагуфтӣ. Телефоне ки дар дастат истифода мебарӣ ё чанд сол истифода бурдестӣ, ура мекунӣ ё телефоне ки ай магазин дар коробкашаи ура, ҳамида ҷавоб медодӣ брат. Бародари азиз, фикр мекунам ки ҳамин чизоram сода карда ма фаҳмондагӣ ҳастам. Телефоне ки шумо аз магазин нав мехаред ё аз ягон ҷои дигар нав мехаред, танҳо ҳамун телефонҳо рассамошка карда мешаванд. Як каси дигар нависондаи салом акаҷон. Ман мехоҳам фаҳмидан ки акди никоҳ надошта бошӣ. Алимент гирифта мешавад? Бале, мешавад. Алимента шумо барои фарзандотон мегиред, метавонед ки рафта муроҷиат кунед ва алимент муқаррар карда шавад. Як каси дигар нависондаи акама дар шаҳри Москва кор мекунам. Агар ба шаҳри Новосибирск ба кор равам дар соли 2024, боз аз нав патент месупорам ё ҳамон патенти пешинам қатъи кор мекунам? Не, шумо дар кадом шаҳре ки қарор доред, регистратсия ва патенти шумо бояд аз ҳамуҷа гирифта шуда бошад. Як каси дигар нависондаи ассалому алайкум бародар. 2024 овоза ҳай. Мегам бе трудовой книжка патент бекор карда мешавад. Ба мо шабашнико чӣ мешем? Бародарои азиз, оиди трудовой договор ва оиди патент ман видео карда будам дар соли 2024 чӣ тағйирот ворид мешавад дар ҳамин бора. Ва агар нафарҳое ки нафаҳмида бошед, як видеои алоҳидаи дигар мекунем, боз ҳамаша мефаҳмонем. Тамошобинони азиз, то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.